ҳамаи мо ҳамарӯза аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мебарем ва он як ҷузъи зиндагии мо низ шудааст, ки 1 ё 2 соат вақти мо дар он сарф мешавад. ва мардум мехоҳанд ба нақлиёте савор шаванд, ки роҳату бехатар бошад ва муҳимтар аз ҳама ронанда бо онҳо муносибати хуб кунад. оё ҳамеша ин хоҳиши мардум бароварда мешавад? оё мардуми мо аз нақлиёти ҷамъиятӣ, аз хизматрасонии он розӣ ҳастанд? дуруд дӯстони азиз, дар барномаи навбатии давр атрофи ҳамин масъала баҳсу баррасӣ хоҳем кард ва биёед сараввал ба назарпурсии мо назар меафканем. марҳамат. вақте ки маршрутка бошад, ҳамон одаме ки пассажир мегӯянд ки мусофирон камака азо мекашанд. барои чунки ҳамон маршрутка ба ҷои шиштан бошад, истодани ҷой бошад набошад, бисёр одамоя масалан ҷамъ мекунанд. ҳамон тараф камака бафрам ки мусофирон ба камака мушкилтар аст. хизматҳои дастҳади ола ягон камбуди масалан тарафи нақлиёт надоранд. бисёр шофёрони дига хуб доранд, профессионали шофёрон та беҳад хушроҳӣ мекунанд. ман аз панҷики неки душанбе омадам, бисёр хизматрасони оли будааст дар шаҳри душанбе. барои он ки аз худи вай бозори саховат то манамин сафина омадам 2.5 сум будааст. ин дар ҷойҳои мо бисёр қимат мегиранд. инҷо хизматрасони шаҳри душанбе бисёр назд будааст. мо сарфароз розӣ ҳастем. Очень редко ходит. Ну, наверное, раз, может быть, 40 минут, полчаса. Иногда, если повезет, да? Да, вот. Ну вот хотелось бы, вот сегодня очень жарко, да, пассажиры просят включить кондиционер, они говорят после 11, хотя уже в салоне было градусов 45. Синусоли ман ба як ҷо расидааст ки вай додагиам кард. Лекин вай гуфтанд ки барои автобус, троллейбус ва маршрутка қабул намекунад, мо ҷанҷол мекунад. дағалишон ҳаст бачаи беақл контролёро масалан ба як кампирам хидет мегӯянд, ва ҳоло ки дар забони тоҷикӣ шумо гуфтани гап аст, одами калонсола ҳурмат кардан накор. ин ҳамеш шояд сахт мераса одамон. ва коршиносонро ба барнома хайрамақдам мегӯям, хуш омадед. хуб, суол ин аст, дар баробари оне ки имрӯз аз ҷониби мақомотҳои дахлдор нақлиёти ҷамъиятӣ танзим мешавад, корҳои назаррас анҷом дода мешавад, вале мушкил то ҳол дар ин самт ҳаст. хуб, чӣ корҳо анҷом дода шуд то имрӯз барои бартараф кардан ҳамин мушкилоте ки дар ҳамин самти соҳаи нақлиёти ҷамъиятӣ буд? чӣ корҳо то имрӯз анҷом дода шуд? албатта сол аз сол зиёд гардидани воридшавии воситаи нақлиёт ба ҷумҳурии Тоҷикистон, агар аз як тараф сатҳу сифати хуби зиндагии мардумро нишон диҳад, аз тарафи дигар кормандони бозрасии давлатии автомобилро водор месозад ки дар иҷро намудани вазифаҳои хизматии худ боз ҳам ҷиддитар ва боз ҳам сахттар бошанд. чунки мушоҳидаи солҳои охир нишон медиҳад ки дар ҳақиқат содиршавии ҳодисаҳои роҳнақлиёт нисбат ба солҳои пештар зиёдтар ба қайд гирифта шуда истодааст ва аз ин лиҳоз дар давраи сипаригаштаи 6 моҳи аввали соли 2023 ҳамагӣ дар мувофиқи ҳисоботҳои оморӣ 492 ҳодисаи роҳнақлиёт ба қайд гирифта шудааст ки бар асари ин 193 нафар ба ҳалокат расида, 514 нафар дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта бистарӣ гардидаанд. аз ин ҳисоб бо иштироки воситаҳои нақлиёти мусофиркаш бошад 27 ҳодисаи роҳнақлиёт ба қайд гирифта шудааст ки бар асари ин 8 нафар ба ҳалокат расида, 32 нафар дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта бистарӣ гардидаанд. талаботҳои асосии қоидаи ҳаракат дар роҳ албатта чӣ тавре ки мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, риоя накардани оддитарин талаботҳои қоидаи ҳаракат дар роҳ мебошад. бояд ки қоидаи ҳаракат дар роҳ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст аз соли 2017 таҳти рақами 323, ман фикр мекунам ки ҳамин китоби қоидаи ҳаракат дар роҳ бояд ҳамчун китоби болои мизии шаҳрвандон бошад. чунки на танҳо ронандаҳо, балки ҳамаи шаҳрвандон, чунки ҳар як шаҳрванд вақте ки аз хона меборад ҳамчун пиёдагар то воситаи нақлиёт омадан, вақте воситаи нақлиёти маршрути ё гуман воситаи нақлиёт менишинад, ҳамчун мусофир ва агар дар паси чамбараки рул бошад, ҳамчун ронанда дар ҳаракат иштирок менамояд. барои ҳамин новобаста аз он ки ҳозир мардуми мо одат кардагиянд ки бояд ки ронанда қоидаи ҳаракат донад, дигарони. ман фикр мекунам ки ҳатман бояд тамоми шаҳрвандон талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳро риоя намояд. дар воситаи нақлиёти мусофиркаш бояд воситаи нақлиёт ҳангоми
дар истгоҳ истодан бояд мувофиқи талаботи банд 234 қоидаи ҳаракат дар роҳ бояд воситаи нақлиёти мусофиркаш танҳо баъд аз пурра боз истодани воситаи нақлиёт дарҳои худро кушояд ва барои савор кардан ва фаровардани воситаи нақлиёт имконият диҳад ва ҳамзамон баъд аз пурра савор шудани мусофирон ба дохили воситаи нақлиёт бояд ҳаракатро идома диҳад. вале ҳамин дар аксари нақлиётҳо истифода намешавад. худи ман аз нақлиёти ҷамъиятӣ бештар истифода мебарам. вақте ки масалан ба нақлиёти ҷамъиятӣ мешинам то ба курсӣ нишастан аллакай ҳаракат мекунад ва инсон мувозинати худро аз даст медиҳад дар ин ҳолат. ҳамин ҳолат дар аксари нақлиёти ҷамъиятӣ дида мешавад. шумо чӣ чораҳо андештед барои бартараф кардан? барои чӣ ин то ҳол вуҷуд дорад? умуман аз тарафи раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар умум дар давоми 6 моҳи сипаргашта 574 000 қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ошкор карда шудааст. аз он ҷумла вобаста ба воситаи нақлиёти мусофиркаш бо моддаи 320 кодекси ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон чораи ҷазо пешбинӣ карда шудааст ки ин аз 1 то 2 нишондиҳандаҳо барои ҳисобҳо мебошад ва мунтазам аз тарафи роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар дастурдиҳиҳои пагоҳи рӯзӣ барои кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва умуман бозрасон ҳамаи ин талаботҳо расонда мешавад. дағар гуфтории худи ронандаҳо ва пулчинакҳои онҳо то ҳанӯз шикоятҳо ҳастанд. вобаста ба ин чӣ гуфтанӣ ҳастед? масалан вақте ки як ронандаро ба як ҳадсаи ба кор қабул мекунанд оё ҳолати равонии ӯ умуман вазъи ӯ санҷида мешавад ё на? имрӯзҳо дар ҷумҳурӣ фаъолияти мусофиркашонӣ ва боркашонӣ бо нақлиёти автомобилӣ тибқи қонунгузории ҷорӣ дар асоси иҷозатнома амалӣ карда мешавад ки додани иҷозатнома аз ҷониби хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт амалӣ карда мешавад. пеш аз оне ки шахсони ҳуқуқӣ ё соҳибкори инфиродӣ барои гирифтани иҷозатнома муроҷиат мекунанд, дар ҳар як раёсатҳои минтақавии хадамот комиссияҳои иҷозатномадиҳӣ амал мекунанд ки ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки аз ҷониби довталаби иҷозатнома пешниҳод карда мешавад онҳо баррасӣ карда мешаванд дар ҳузури худи довталаби иҷозатнома ва ба онҳо шарту талаботҳо гузошта мешаванд ки дар ҳолати дастрас кардану дар ҳолати соҳиби иҷозатнома шудан ҳатман бояд ҳамин шарту талаботҳо иҷро карда шаванд. ва яке аз шарту талаботҳои иҷозатномадии ҳамин мебошад ки онҳо ронандагоне ки агар барои фаъолияти мусофиркашонӣ бо нақлияти ҷамъиятӣ истифодаи умум бошад, сину сол бояд ҳатман риоя карда шавад ки сину соли ронанда аз 21 боло бошад ва 3 сол собиқаи ронандагӣ дошта бошад. дар баробари ин дигар шарту талаботҳои иҷозатномадиҳӣ низ талаб карда мешавад аз иҷозатномадор ки бо як хизматрасонӣ баланд бо як муомилаву муоширати хуб бо ронандагон хизматрасониро анҷом диҳанд. равоншинос ҳаст? равоншинос бо онҳо суҳбат мекунад? оё ҳаминро ба роҳ мондед ё не? дар комиссияи иҷозатномадии мо мутаассифона равоншинос нестанд, лекин ҳамаи он талаботҳое ки дар санадҳои меъёрии ҳуқуқии танзимкунандаи соҳаи нақлиёт имрӯз мавҷуд ҳастанд ва талаб карда мешаванд, онҳо ҳатман аз шахсоне ки ба мусофиркашонӣ машғул мешаванд ҳатман талаб карда мешаванд. хуб дуруст аст ки қабул карда мешавад онҳо баъзе масалан санадҳо барои онҳо пешниҳод карда мешавад ва хонахо онҳо барое ки соҳиби ҷойи кор шаванд ва ҳама талаботҳоро ризо мешаванд. вале ба фикри шумо вақте он нарасидааст ки дар ҳамин гуна комиссияҳо масалан як нафар равоншиносро низ ҳамроҳ кунем, чун бубинед ки ин гуна ҳодисаҳо зиёд мешавад ва вақти он омадааст ки бояд мо масалан дигар муносибати хуб дошта бошем, фарҳанги истифодаи нақлиёти ҷамъиятӣ, фарҳанги рондан, фарҳанги муносибати масалан ронандаҳо бо мусофиронро дуруст ба роҳ монем. дар ҳақиқат шумо дуруст қайд намудед. мо дар фаъолияти ҳаррӯза гурӯҳҳои корӣ таъсис дода мешаванд ва бевосита дар ҳамун ширкату ҷамъиятҳои нақлиётие ки ба ҳамчун нақлиёти ҷамъияти истифодаи умум кору фаъолият мекунанд ва хизматрасонӣ мекунанд, дар онҳо корҳои фаҳмондадию таблиғотӣ ҳатман гузаронида мешаванд ва он масъалае ки имрӯз шумо масъалагузорӣ намуда истодед, ин масъалаҳо ҳатман дар он ҷо масъалагузорӣ карда мешаванд ва ба ин масъалаҳо диққати ҷиддӣ ҳам дода мешаванд
متاسفانه حالت‌های هستند که امروز در بعض آن حالت‌ها سطح و صفت خدمترسانی همون معامله و معاشرت راننده بعضا با شهروندان و با مسافران کمی کاسته شده است، کمی کاسته می‌گردد و عموما مشکلات پیدا می‌شوند که ما در اساس مراجعت همین گونه شهروندانی که رانندگان نسبت آنها چنین معامله کردند ما البته با کاربری میگیریم و نسبت این گونه رانندگان حتما که چاره‌ای داخلدار میاندیشیم. خب شما چه نظر دارید وابسته به این؟ البته امروز گرچنده میبینید که در کشوری ما در سمت مسافربری با استفاده از نقلیات های معاصر، اتوبوس ها، ترولبوس ها و نقلیات های سبکروی، تاکسی، یعنی خدمت رسانی پیشنهاد شده ایستاده است. متاسفانه هستند حالت هایی که از طرف راننده یا یگان چپتا چی میگوییم کاندوکتور حالت های دغالانه رفتار کردن است. لیکن همین را قید کردنی هستم که وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان همچون پیشبرنده سیاست نقلیات در مقیاس کشور همه چاره‌های ضروری را راه اندازی نموده ایستاده است. از جمله در وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان سال 2020 کودکس نقلیات اتومبیلی جمهوری تاجیکستان تهیه گردیده در موافقه با وزارت و کمیته های داخلدار کشور تصدیق گردید، قبول گردید از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان. یعنی این کودکس همچون یک سند معیاری حقوقی اولین درجه و مخصوص همه سمت‌های اساسی انجام دادن حمل و نقل یا که فعالیت توسط نقلیات اتومبیلی را در بر میگیرد، از جمله مسافرکشانی با نقلیات استفاده عموم. یعنی در باب 4 ماده 38 این کودکس پیش بینی گردیده است که خدمت رسانی، یعنی که همه طلبات ها به خدمت رسانی، جمعیت ها، کارخانه هایی که به حمل و نقل مسافران یا بار مشغول هستند باید چگونه طلبات ها را رعایت کنند، یعنی که آداب معاشرت چخیل میگن اتیکا، یعنی که همه این مفهوم ها، این نازکی ها در این کودکس پیش بینی گردیده است و در اساس این کودکس طول این سالهای آخر، 2 سال آخر از جانب وزارت بیش از 15 سند زیر قانون، یعنی که زیر سندهای کودکس نقلیات اتومبیلی تهیه و قبول گردند که یکی از آنها از جمله قاعده های نقلیات اتومبیلی اید به حمل و نقل مسافران با نقلیات اتومبیلی در جمهوری تاجیکستان می باشد که سال جاری به قید دولتی گرفته شد، همچون یک زیر سندی کودکس نقلیات اتومبیلی جمهوری تاجیکستان و سند مذکور نیز همه یعنی که مفهوم های اساسی طلبات های حمل و نقل را در بر میگیرد و پیش بینی می‌نماید. مثلا اونهایی که پولچینک هستند، یعنی حقی راهگیرا را جمع میکنن، وابسته به اونها میخواستم سوال داشتم، آیا یگان سندی هست که مثلا درباره به کار قبول کردن اونها همچون مثلا کارگر مثلا فعالیت کردن اونها وجود داشته باشد؟ در دایره همین سندهایی که قید کردم هم شرکت ها و کارخانه های نقلیاتی موظف گردیدند که یعنی طلبات های خدمت رسانی را پر رعایت کنند. آنها وقتی که به اصطلاح پولچینک یعنی خدمت رسان میگیرند به خود، آنها با آن نفرانی که به کار جلب میکنند باید کاربری نمایند. اول از آنها یک پرسش داشته باشند که در کدام حالت هستند، حالت روحی و روانی آنها. شرطنامه مهنتی آنها طلب کرده می شود؟ شرطنامه بین کارگر کارفرما باشد بعد اون رو به کار قبول کرده شد، چون در یک مثلا نقلیات جمعیتی کار میکنه، در جای کار میکنه که انسان ها اونجا فعالیت میکنن، انسان ها میشینن. درست قید کردید. البته در همه جا شرطنامه مهنتی باید باشد، این یکی از طلبات ها هست. خب من میخواستم از شما بپرسم که آیا مثلا شرطنامه پولچینک‌ها طلب کرده می شود؟ در یگام سند معیاری حقوقی تنظیم کننده ساحه نقلیات امروز همین چیز بر علا درج کرده نشده است در نسبت پولچینک‌ها با اصلاح چنین با اشتراک آنها بعضی حادثه‌های ناخوش رخ می‌دهد. در حقیقت این چیز جای دارد. کارهای نظارتی که همه روزه گذرانده میشد ما هم شاهد این حال هستیم و نسبت این مسئله گذاری حتما که میکنیم همین خیل. اساسا طلبات اساسی نسبت همون شرکت و جمعیت‌های نقلیاتی غیر دولتی خصوصی هستند که
онҳо ба ин корҳо даст мезананд ва дар аксарияти ҳамон микроавтобусҳое ки имрӯз ба мардум хизматрасонӣ мекунанд дар аксарияти онҳо ҳамин гуна нафарон ба ҳайси пулчинакҳо истифода бурда мешаванд. мо дар вақти гузарондани корҳои нозиратӣ, дар вақти гузарондани корҳои фаҳмондадӣ дар ширкату ҷамъиятҳои нақлиётӣ ҳатман ки масъалаҳоро масъалагузорӣ мекунем. ва бубинед ки аксари он нафароне ки масалан пулчинак ҳастанд ноболиғ ҳастанд. албатта ин масъала ё ки вақти дарси онҳо аст ин чизо масалан вақте ки ё ки масалан нақлиёти ҷамъиятӣ боз дошта мешавад ва мебинанд ки пулчинакшон ноболиғ аст, нисбати онҳо чӣ чора меандешанд? хуб мо дар ин маврид мо нисбати ноболиғҳо ягон чора андеша наметавонем, чунки онҳо нисбати корфармо шумо чора андешед? Чун мо албатта нисбати ҳамун ширкате ки дар ҳамун хатсайр кору фаъолият мекунад албатта ки мо чораҷӯӣ мекунем. ин масъалакати талабот ҳам ҳаст, лекин имрӯз бо як баҳонае пеш меоранд ки вақте ки ронанда ҳам идора кардани воситаи нақлиёту ҳам пардохти ҳамун маблағҳое ки аз ҷониби мусофирон дода мешаванд, хуб инҷо ҳолатҳое пайдо мешавад ки ронанда умуман аз ҳамон идораи воситаи нақлиёт як каме яктарафтар мемонад ва ин метавонад ки боиси ҳолатҳои дуруст аст ки масалан бубинед ки бояд масалан пулчинак бошад барои танзим кардани маблағу ин чизҳо то фикри ронанда парешон нашавад, вале бояд онҳо назорат шаванд, онҳо бояд масалан шартнома дошта бошанд ки кори онҳо ба танзим дароварда шавад. ин ҳолатҳои кор вақте ки яке аз шарту талаботҳое ки иҷозатномадаи имрӯз мо талабот карда метавонем ва талабот ҳам мекунем, ин ҳамун пӯшидани сару либоси махсуси ронандаи воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ. мо ки ҳатман аз ин чизро талабот мекунем ва ронандаи воситаи нақлиёти истифодаи умум бояд як сару либоси расмӣ дошта бошад, як бо риши дамида ва бо як умуман як ҳолати хуб аз мусофирон фарқ кунад, аз мусофир фарқ кунад, лекин дар ҳолати пулчинакҳо бошад мутаассифона ин ҳолатҳо ҷой доранд ва сари масъала бояд кор кардан дар кор. ҳатман ки чун масалан бояд пулчинакҳо ҳам аз мусофирон фарқ кунанд, муносибати хуб дошта бошанд, шартнома дошта бошанд, чун онҳо кор мекунанд бо инсонҳо ва муносибат асосан бо онҳо аст. дар ин мавзӯъ ман зарур мешуморам ки ягон тағйиру илова ба ҳамун санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки имрӯз амалкунанда асту соҳаи нақлиёт ва танзим медаронад ҳатман ворид намудани тағйири иловотҳо зарурият пеш дорад. вале масалан чанд соли охир дар автобусҳои шаҳр пардохти электронӣ баромонда шуд ки яке аз роҳҳои хеле хуб буд. Масалан имрӯз даъво сари бақияи маблағ дигар дар автобусҳо аз миён рафт. оё ин барнома дар нақлиётҳои ҷамъиятии дигар масалан микроавтобусҳо баромонда шудааст ё не? хатсайрҳои шаҳри Душанбе ки имрӯз аксарият микроавтобусӣ, аксарият автобусӣ ё ки масалан троллейбусӣ ҳастанд ки аксарият имрӯз ба микроавтобусӣ хеле зиёд ба назар мерасад ки ҳолатҳои тамбашавӣ ва бештар ҳамун кондукторон гӯем дар ҳамо ба назар мерасад. мо давра ба давра ҳамин микроавтобусӣ хатсайрро ба автобусӣ табдил диҳем ва бисёр боиси хушнудӣ ҳам аст ки имрӯз дар 4 корхонаи воҳиди давлатии автобусӣ ки дар шаҳри Чорбе фаъолият мекунанд, низоми корти бо як яъне ки роҳи хеле хуб ба танзим ба роҳ монда шудааст ки ҳар як мусофир вобаста ба ҳамон чӣ имтиёзнок аст, яъне ба кадом гурӯҳи мусофир шомил мешавад, ворид ки шуд аз низоми корти истифода мебарад ва барои микроавтобусӣ ин роҳандозӣ нашудааст ва чӣ хеле ки пештар гуфтем мо яъне ки дар оянда ки барои ҳамин мушкили нақлиёти истифодаи умумӣ яъне мушкили тамбашавӣ камтар ба назар расад, мо микроавтобусҳо яъне ки хатсайрҳои микроавтобусиро ба автобусӣ табдил диҳем. ин бисёр ҳам хуб мешавад ки низоми корти ба роҳ монда мешавад. масалан фикр мекунам дар нақлиёти ҷамъиятӣ дар хатсайри 16 дар микроавтобусҳо ҳамин пардохти электронӣ ба роҳ монда шуда буд. хатсайри бале 16 ки аз яъне ки микроавтобусе ки фаъолият мекунад аз дигар микроавтобусҳо хеле фарқ мекунад, чунки микроавтобусе аст ки имрӯз дар ҳақиқат ба талаботи имрӯз он ҷавобгӯ аст. яъне ки ин микроавтобус ки имрӯз иродаи масалан мусофирон ҳастанд ки ҷои нишасти нороҳат доранд, масалан ки аз меъёр зиёд мегиранд, хатсайри 16 яъне ки аз дигар хатсайрҳои микроавтобус хеле баралло фарқ мекунад, фарқкунанда ҳастад ва дар ҳақиқат васеъ аст, яъне шумораи зиёди мусофир мебарад. ин яъне ки пешбинӣ шуда ба роҳ монда шуд ва дигар хатсайрҳои микроавтобус ки дар ҳақиқат чӣ хеле агар шумо истифода баред, ҷои нишасти микроавтобусҳои ки дигар хатсайрҳо ҳастанд, яъне ки спринтер гӯем, бисёр роҳатӣ нест. ин ирода хеле зиёд ҳастанд ва оянда нақша аст ки ҳама ино ба автобусӣ табдил дода шаванд. шумо чӣ назар доред? воситаҳои нақлиёте ки масалан дорои иҷозати фаъолияти
мусофиркашонӣ доранд, вале иҷозати фаъолияти онҳо фақат масалан берун аз пойтахт дода шудааст, масалан дар шаҳри ваҳдат, дар шаҳри норак ёки дар шаҳри ҳисор. мутаассифона ҳама рӯза аз тарафи ҳамон ронандагоне ки дорои чунин иҷозатнома ҳастанд ба шаҳри душанбе ворид мешаванд ва ба худсарона ба фаъолияти мусофиркашонӣ машғул мешаванд. аз ин рӯ мо ҳама рӯза нисбати чунин ронандаҳо бо моддаи 323 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб медиҳем ва нисбати онҳо чораандешӣ ва корҳои нозиротиву танзимӣ ба роҳ мемонем. нисбати воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки аз меъёр муқаррар шуда зиёд мусофир бор накунанду ба қоидаҳои ҳамлу нақл мусофиркашӣ риоя намоянд. вобаста ба меъёри бор кардани мусофирон, масалан бояд автобусҳо чӣ қадар одам бор кунанд, микроавтобусҳо чӣ қадар одам дошта бошад. ҳар як воситаи нақлиёт мувофиқи заводи истеҳсолкунанда ҷойҳои нишаст муайян карда мешаванд ва ронандагони чунин воситаҳои нақлиёт вазифа доранд ва оҳда доранд ки аз ҳамин меъёрҳо зиёд мусофиронро савор накунанд. мутаассифона имрӯз дар хатсайрҳои шаҳри душанбе мо шоҳиди ҳол мешавем ки гарчанде ки дар микроавтобусҳо рост савор кардани мусофирон маън аст, лекин имрӯзо мушоҳида мешавад ки аксарияти ронандаон ба чунин кор даст мезананд ва аз меъёр зиёд ҳатто рост мусофиронро интиқол медиҳанд, ҳатто аз нишастгоҳ зиёдтар истифода мекунанд. хоб мо дар доираи талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ нисбати ин гуна ронандагон ҳатман ки чораҷӯӣ карда мешавад бо моддаи 320 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва бо моддаи 511 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ риоя накардани шарту талаботи иҷозатнома. ин ҳам яке аз шарту талаботҳои иҷозатнома ҳаст. мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо мо худ шоҳиди он мегардем ки гарчанде ки воситаи нақлиёт пур аз мусофир аст ва имконияти дигар даромадани ба ҳамин микроавтобус даромадан имконият надорад, лекин ҳастанд ҳолатҳое ки худи шаҳрвандони муҳтарами мо ба ҳамин гуна воситаҳои нақлиёт бо ҳар роҳу восита савор мешаванд ки дар ин рӯзҳои гарми тобистон хоб фазои дохилии ҳамон салони автобусро як суол доштам, мушкили бисёр вуҷуд надоштани ҷадвали рафтуомади худи нақлиёти ҷамъиятӣ, масалан 2 сол қабл дар ҳамин истгоҳҳои шаҳри душанбе дар ҳамин кӯчаҳои марказӣ ҷадвал вуҷуд дошт ва масалан муайян мекард ки масалан нақлиёти масалан мусофиркашии автобуси рақами 8 масалан соати 10:15 ба истгоҳ ҳозир мешавад, вале ҳозир ҳамун ҷадвалҳо вуҷуд надоранд ва ба болои ин риоя намешаванд ҳамун ҷадвал. дар ҳақиқат имрӯз камбудии дар соҳаи мусофирбар аст ва ҷангу дигар дағалона рафтор кардани ронанда бо мусофирон аз ҳамин ҳисоб аст ки дар ҳақиқат ҷадвал риоя намегардад. мо имрӯз дар зиёда агар гирем 80 хатсайре ки дар шаҳри душанбе фаъолият мекунад, ақаллан як хатсайри намунавӣ мо имрӯз наметонем гуфта ки ҳамин хатсайр масалан чанд адад воситаи автобус ёки масалан микроавтобус дорад. ҳамин ҷадвал риоя мегардад, масофа байни автобусҳо масалан чӣ қадар аст ки ҳамин мусофир вақте ки наздик мешавад ба истгоҳ бояд донад ки ҳамин дақиқа автобус аллакай мерасад, вале мутаассифона ҳамин нест ва яъне ки нофаҳмӣ байни ронанда ва мусофирам аз ҳамин сар мезанад ки берун аз истгоҳ ронанда имрӯз боз медорад ворид яъне ки мусофир мегирад ва яъне ки берун ҷое ки бо дилхоҳе ки масалан бозистони маън аст мехоҳад ки дар оҷа боз дорад, ронанда яъне ки боз намедорад. ҳамин бисёр аксарият имрӯз мушоҳида мешавад дар хатсайрҳои шаҳри душанбе ки сабаби нофаҳмии ронанда бо мусофирон аз ҷои номуайян яъне ки боз доштани воситаи нақлиёти автобусӣ аст. бисёр хуб мешад ки дар шаҳри душанбе дар хатсайрҳое ки имрӯз фаъолият ба кадом яъне ки муассисаҳои корхонаи давлатии автобусӣ ёки секторҳои хусусӣ ҳастанд, системаи диспетчеризатсия фаъол карда мешуд. имрӯз системаи диспетчеризатсия дар як сатҳи гӯем пасттар қарор дорад ки дар хатсайр яъне ки худи диспетчерҳо кам ба назар мерасанд, яъне ки ҳар як муассисе ки имрӯз автобусӣ ё микроавтобусӣ аст ҳатман бояд системаи диспетчеризатсия дар як хатсайр ақаллан ҳадди имкон 3
танзимгар гӯем диспетчер дошта боша ки нуқтаи аввал нуқтаи охир ва нуқтаи байнӣ ки бояд танзима роя кунад. Пешвақт дар ҳақиқат ин ҷадвал риоя мекард ки автобусе ки масалан барвақттар меомад аз тарафи худи танзимгар вай ҷазо гирифта мешед ё ки дертар меомад ҷазо гирифта мешед. Шумо масалан ё суръата имрӯз дар ҷадвали ҳаракат бояд муайян карда шавад ки суръат аз рӯи чанд меъёр аст, суръат дар истгоҳ бояд чанд дақиқа истад. Масалан ҳамин агар риоя шавад ҳам тамбашавӣ аз байн меравад, ҳам ҳар як мусофир медонад ки имрӯз берун аз истгоҳ нақлиёти истифодаи умум намеистад. ҳатман 10 дақиқа пештар рафта дар истгоҳ интизор мешавад нақлиёти истифодаи умум. Яке аз сабабҳо ин аст ки имрӯз ҷадвали ҳаракат риоя карда намешавад. ҷадвал бояд аз ҷониби ки назорат карда? ҷадвал аз тарафи худи муассиса, аз тарафи янамон танзимгарое ки имрӯз дар хатсайрӣ бояд назорат кунанд нақлиётро ва бевосита аз худи муассисаҳо вазорати нақлиёт талаб мекунад оё инро ки риоя шавад? инро дар ҳақиқат вазорати нақлиёт ки имрӯз сиёсати нақлиёт пеш мебарад, ҳатман ин меъёрро яъне ки пешбинӣ шудааст, ба роҳ мондааст, вале мутаассифона имрӯз анамон сектораи хусусӣ гӯем ё ки дигар муассисаҳое ки нақлиётӣ ҳастанд амина риоя намекунанд. Сабаб нарасидани худи танзимгарон ё ки нарасидани мутахассисон дар соҳа гуфта ҳамин бисёр хубтар мешуд агар бубинед ки масалан аз нуқтаи аввал аллакай нақлиёти ҷамъиятӣ ба одам пур мешавад ва дигар масалан дар бораи он мусофироне ки дар нимароҳ ҳастанд фикр намекунанд. тамоми масалан ронандаҳо талош мекунанд ки дар нуқтаи аввал аз оғози хатсайр аллакай масалан нақлиёти худро пур кунанд. вобаста ба ин чӣ мегӯед? чаро масалан як нақлиёти холитар пеш равон карда намешавад? вақте ки хатсайр кушода мешавад, аз тарафи мутахассисони соҳаи ҳамон худи муассиса бояд як комиссияи муайян ташкил карда шавад. омӯзиши селаи мусофирон бояд омӯхта шавад дар хатсайр ки дар ҳолатҳои часпик, яъне ки гардиши мусофирон чӣ қадар берунаи ҳолатҳои часпик вақте омӯзиш гузаронида мешавад, шумораи воситаҳои нақлиётро вобаста ба ғунҷоишон бояд муайян кунанд ки масалан дар ҳамин хатсайри мо автобусе ки 100 мусофир мебарад чанд адад фаъолият мекунад, аз рӯи ҳамон муайян карда мекунад ки дар ҳолатҳои часпик чанд адад воситаи нақлиёт бояд яъне ки дар роҳ бароварда шавад ва ҷадвал яъне ки бояд наздиктар баромада шавад ва ҳолатҳои берун аз часпик бо ками шумораи анамон воситаи нақлиёт бо камтар карда шавад ки вай дар хатсайр яъне ки ҳаракат мекунад. ташаккур зиёд. ва мо як гузориши дигар низ дорем, ҳоло пешниҳоди шумо мекунем ва вобаста ба ин боз суҳбат хоҳем кард. марҳамат. феълан хизматрасонӣ тавассути нақлиёти истифодаи умуми ҷамъиятӣ ба сокинону меҳмонон дар 78 хатсайрҳои мусофирбарӣ ки аз он 23 автобусгард, 9 троллейбусгард ва 47 микроавтобусгард иборат мебошанд ба роҳ монда шудааст. бино ба иттилои назоратчиёни соҳаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри душанбе ҳанӯз ҳам берун аз истгоҳҳо таваққуф намудани воситаҳои нақлиёти мусофирбарии истифодаи умуми ҷамъиятии автобус ва троллейбусҳо ки ронандагони онҳо хилофи талабот ба гирифтану фаровардани мусофирон машғул мегарданд ҷой дорад ва ин омил боиси нороҳатии аксар аз мусофирон гардида дар навбати худ ба вақту фосила ва ҷадвали ҳаракат бетаъсир намемонад, дар ҳоле ки қонунгузор таваққуфи воситаҳои нақлиёти мусофирбарии автобус ва троллейбусҳоро танҳо дар истгоҳҳо муқаррар кардааст ва истгоҳҳои хушсохту замонавии хатсайрҳои мусофирбарии шаҳри душанбе барои ҷамъовии мусофирон қулаю роҳат асту бояд ҳар як мусофир нақлиётҳои ҷамъиятиро маҳз дар истгоҳҳо мунтазир шавад, дар ҳоле ки ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбарии истифодаи умумии ҷамъиятии автобус ва троллейбус берун аз истгоҳ ист намуда ба гирифтани мусофирон бурун аз истгоҳ машғул мешаванд, табиист ки мусофирон минбаъд дар иҷрои ин амал ба саҳлангорӣ роҳ дода барояшон як нав одати маъмулӣ мегардад. паҳлӯи дигари қазия дар бахши мусофирбарии нақлиётҳои ҷамъиятӣ аз нигоҳи масъулин низ ин ба маврид истифода накардани мусофирон аз кортҳои пластикӣ арзёбӣ мегардад. ҳанӯз ҳам ҳолатҳои пардохти нақдӣ дар фаъолияти ронандагони автобусу троллейбусҳо ва аз ҷониби мусофирон ҷой дорад. бино ба андешаи коршиносони соҳаи мусофирбарии пойтахт, истифода накардани мусофирон аз кортҳои пластикӣ ва таҷҳизоти валидаторӣ омили коҳиш ёфтани сатҳу сифати хизматрасонии соҳаи мусофирбарӣ дар шаҳри душанбе мегардад. бино ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ шикояти шаҳрвандону мусофирон бештаранд оид ба риоя нагардидани одоби муошират аз ҷониби ронандагони кироякашу пулчинакҳои онҳо, бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбарии микроавтобусӣ. инчунин аз меъёри муқаррар гардида бар зиёд савор намудани мусофирон
бо дарҳои кушода ҳаракат намудани онҳо ва дар ҷойҳои номуайяншуда ба мисли зери камераҳои назоратӣ, аломатҳои роҳ, рӯи хатҳои пиёдагузар ва дар қатори дуюм гирифтани мусофирон ҳамзамон бидуни либоси ягонаи расмӣ фаъолият намудани ронандагони кироякаш, ивази хати сайр ва дигар шеваи дағалонаи қоидавайронкуниҳо мебошад ки ин ҳама дар пайи қонунситезии ронандагони мусофирбар сурат мегирифтааст ва ин омил боиси аз ҷадвали ҳаракат баромадану саривақт нарасидани мусофирон ба ҷойҳои лозимияшон гардидааст, баён медоранд масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе. яке аз мушкилоте ки имрӯз дар миёни масалан хатсайрҳои ҷамъиятӣ аст, сабқат байни автомашинаҳои ҷамъиятӣ аст ки воқеан ҳам хеле нигаронкунанда аст. Масалан гоҳи вақт аз сурати маъмулӣ бештар нақлиётро меронанд ва боз миёни худ сабқат мекунанд. дар аксари хатсайрҳо ин мушкил то ҳол вуҷуд дорад. Хуб, вобаста ба ин чӣ назар доред? вобаста ба масъалаи мазкур ҳаминро қайд кардан ҳастем ки аз соли 2013 аз вақте ки маркази шаҳри бехатар ба фаъолият шурӯъ намудааст дар шаҳри Душанбе, нисбатан танзим ва умуман ҳаракати воситаи нақлиёти мусофиркаш ба танзим дарода шудааст. ба ҳар ҳол як муаммои асосӣ умуман таваққуф ва бозистии бемавриди воситаи нақлиёт ин масъалаи асосӣ мебошад ки ронандагони воситаи нақлиёти мусофиркаш асосан қоидавайронкунаш дар самти таваққуфи бемаврид ва бозистии нодуруст мекунанд. барои боз ҳам беҳтар шудани ҳамин вазъ, барои боз ҳам хубтар барои мондани хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ, хуб чӣ назару пешниҳодҳо доред? мо мақомотҳои ваколатдор вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо бозрасии давлатии автомобилӣ ва зерсохтори вазорат инчунин дигар мақомотҳо, яъне вазорату кумитаҳо, идораҳои дахлдор ҳамарӯза ва ҳамеша кӯшиш менамоем ки баҳри бартараф кардани чунин камбудиҳо ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ бо нақлиёти ҷамъиятии истифодаи умум чораҳои заруриро роҳандозӣ намоем, то ин ки сифати хизматрасонӣ тавассути нақлиёти автомобилӣ на танҳо дар шаҳри Душанбе, дар миқёси кишвар дар сатҳи баланд ба роҳ монда шавад. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаммасъулон ронандагоне ки ба мусофирбарӣ сару кор доранд бояд 20 соат аз дарси яъне ки бехатари ҳаракат дар роҳ ва одоби муошият гузаранд. ва хушбахтона то имрӯз мо зиёда аз 6000 ронандагонро аллакай бо ҷалб намудани устодони бо таҷриба дар соҳаи қоидаи ҳаракат дар роҳ ва одоби муошират ҷалб намудем ва дар 6 раёсате ки дар назди муассиса имрӯз фаъолият мекунанд: шаҳри Душанбе, ноҳияи Тобаи Марказ, вилояти Суғ, Бадахшон, Бохтар, Кӯлоб, Ходи, Рашт, яъне ки ҳармҳо аз рӯи нақша рафта истодааст ва умедворем ки нисбат ба солҳои қаблӣ яъне ки каме сифат хубтар баро шудааст ва дар якҷоягӣ бо яъне ки раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ва хадамоте ки имрӯз якҷо ҳастем, ин соҳаро боз ҳам хубтар ба роҳ мебарем ва қобили қайд аст ки имрӯз вақти он расидааст ки мо яъне ки аз шумора ба сифат гузарем дар даврони истифода. Албатта бинед ки чӣ қадар воситаи нақлиёте ки ҷавобгӯ ба тарҳи замонавӣ имрӯз мушоҳида мешаванд, чӣ дар масалан автобусҳо бинед ки ҳатто догӯшона ба фаъолияти мусофирбарӣ ки таксиҳои ҳама як ранг, бисёр як ранги зебо ки пойтахти моро ҷило гирифта истодааст ва ин аз яъне ки худи ҳар як ронанда вобастагӣ дорад ки ҳамин зебоӣ, ҳамин тозагиро яъне ки сари чамбар ки нишастааст бо як ҳуввияти баланд, як эҳтироми баланд бояд риоя кунад. ташаккури зиёд ки имрӯз ба барномаи мо омадед ва назару пешниҳодҳои худро роҷеъ ба беҳтар кардани ҳаракати нақлиёти ҷамъиятӣ ироа намудед. умедвор ҳастем ки бо таҳияи ҳамин гуна барномаҳо роҳи ҳалли ин гуна мушкилиҳоро меёбем ва дӯстони азиз, ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи давр расидем. ба шумо рӯзгори хушу танисиҳату зиндагии беғамро таманно дорем. то дидори дигар, сарбаланду фирӯз бошед. хайр.